Салом алейкум дӯстони азиз. Чикор кунем ки видеои мо дар тоб рава, яъне ки кадом соат кадом вақт мо видео пак кунем ки дар тоб рава. Дӯстони азиз нигоҳ кунед. Нами видеода короче ман соати 8 шаб пак доштагиам ва 11900 просмотр гирифтагиай ва ҳолиам просмотр гирифтесай. Нигоҳ кунед. Барои ия фаҳмидан TikTok студия медорем. аз инҷа нигоҳ кунед статистика. Агар аз шумо гирон набошад, ҳатман инҷа статистикаро гирон кунед ва паказад висера пахш кунед. Ва нигоҳ кунед инҷа подписчикда бидроед. Поён биред. Нигоҳ кунед инҷа. Соати 12 4 8 12 4 8 яъне ки 12 шаб пактои дар тоб мерава, 4 шаб пактоям дар тоб мерава, 8 шабам, 12 рӯзам, 4 рӯзам, 4 бегаҳам ва 8 саҳарам. Яъне ки дар нами соати 12 4 8 се вақта видео пактоен иншоалло ки дар тоб мераванд. Барои аккаунтҳои нави чокоедаи вақте ки подписчикотон ай 10,000 боло шид, баъд аҷа бо статистикатон калонтар мешавад, баъд бо хушута мебинед. Не ки дани момент соати 12 4 8 ҳам рӯзона ҳам шабона ҳамин соатҳода пактоен иншоалло ки видеотон дар тоб меравад.